6 апрел рӯзи байналмилалии варзиш ба хотири рушд ва сулҳ мебошад. Дар айни замон ба хотири тарғиби тарзи ҳаёти солим, оммавӣ гардонидани варзиш ва бо ҳам овардани ҷавонону наврасон дар Тоҷикистон зиёда аз 10 000 иншооти соҳаи варзиш фаъолият менамояд. тавре ба мухбири Амидховар дар раёсати тарбияи ҷисмонӣ ва инкишофи варзиши дастгоҳи марказии Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон хабар доданд, соли 2022 ба хазинаи варзиши ҷумҳурӣ 548 медал, аз ҷумла 150 медали тилло, 162 нуқра ва 236 медали биринҷӣ ворид гардида, ба туфайли дастовардҳои варзишгарони мамлакат 548 маротиба парчами давлатии Тоҷикистон баланд бардошта шудааст ва 150 маротиба дар сатҳи байналмилалӣ суруди миллии Тоҷикистон садо додааст. Бояд гуфт ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар ҷумҳурӣ бо мақсади тарзи ҳаёти солим, рӯзи варзиш ва солимгардонӣ гузаронида мешавад. дар қаламрави мамлакат бо мақсади ҷалби бештари аҳолӣ ба таҳкими тарзи ҳаёти солим таҳти унвони зебоӣ, тавоноӣ ва доноӣ аз варзиш аст, машқҳои пагоҳи рӯзӣ дар майдончаҳои варзишӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, ташкилоту муассисаҳо бо иштироки наврасону ҷавонон, варзишгарону дӯстдорони варзиш доир карда мешаванд.